салом алейкум дӯстони гиромӣ. Агар ягон кас Тоҷикистонрав боша бо мошин ё одам ҳаст мерава, мақсад ягон таксӣ дар кӯрай. Як кас Тоҷикистон мерава агар боша ба навистони номери таксира салом алейкум ҳамон каса хушомед. Як мошин дар кӯра ки Тоҷикистон барава як кас ҳаст мерафтагӣ. Таксӣ дар кӯрам ман Тоҷикистон тарафи Тоҷикистон. Ассалому алейкум бародарам. Алейкум ассалом. Хуш омадед ака. Хуш омадед. Ҳамон каса сӯден. Редо чӣ шид? Ягон кас берунда нест? Ред накардесан? салом созӣ. алейкум ассалом созӣ ака. саломатӣ хубай? хуш бошед ака. алҳамдулилла раҳмат. саломат бошед, зинда бошед. хуш омадед. ҳамон каса созен. саломатитон хубай? иншоалло ки ай редҳои овозаи бардруғ натарсидестен. Не ака ман аз дер наверам. Не ака ман аз дар берун чира берун наимрӯй ака. ҳуҷҷат надошта бошӣ хай ҳамин хеле ака. Чӣ ред барава чӣ ред нест. серавно беҳуҷҷат ёфта масъала талаботи ҳамин кишвара оҳа кардесай. Кадом овозаи бардруғ ака. Ҳамин овозае ки ред чӣ мерава. Дирӯз чанд каналда дидем ки гӯё ки тамоман ҳамин муҳоҷирои Тоҷикистона ай ҳамиҷа мебароранд гӯё. ҳаминро гуфтестам. салом алейкум ва салом хуш омадед ҳамон каса сӯзен. ҳаминро гуфтестам ки баъд бачаҳо ҳозирашда ҳастем 10-11 нафар ана чи ягон мошин Тоҷикистон мерафтагӣ нест. Як акай бояд Тоҷикистон барава. Тенҷа ака муаллим эҳтиёт хубай. Ака тенҷа иншоалло ба амри худо. Ягон мошин Тоҷикистон мерафтагӣ боша агар ана як акай Тоҷикистон мерава боша агар ҳамин хел ба наздикии Адрӯзада бо нависони номроша таксӣ умуман ягон Тоҷикистон таксӣ кори худаш қатъия. баъд ки мега ки ҳамин автобусҳои Тоҷикистон ҳар видео нисбати муҳоҷираш каҷа ҳасту ҳақ ҳаст. Не ака дурустай мақсад ҳастай. Не ки ин видеое ки дина бировардан ки гӯё тоҷикистониёро ҳамаша муҳоҷирора дига сир мекунанд и як бора ҳақиқат надорад. Ҷаборов салом ака. Иред то кай давом медода боша. ҳамин редо агар ба ёдтон боша ҳар сол пеш аз соли нав мешавад. ака мақсад мо қадри шумо медонем. мақсад ҳамин редо ҳаним ҳар сол пеш аз соли нав ши ин сол барвақттар хай яда ҷо ака гӯё шикоят шидагия ба ҳамон хотир барвақттар шидагия. Не ки иншоалло ҳамаш хуб мешавад. ман дирӯз дар як канал дидам яда видео ки гӯё ки тоҷикора ҳамаша ҳамин хела як навиштаҷоте ки гӯё Тоҷикистона ҳамаша имрӯз сар кардагӣ ҳаминрӯз сар кардагӣ гӯё ки ҳамин муҳоҷирои тоҷика ҳамаша мебароранд сир мекунанд. барои ман гуфтам ки барое ки ягон тасдиқи чӣ надорад аслӣ надорад. барои ман гуфтам ки ҳозирашда алахо нашем. агар боша ҳамин хел чиз ягон нашрияҳо ягон матбуот пешакӣ ягон чӣ мебарорад. расонаҳои давлатӣ.
имкон дорад ишо бишавад барои ҷанг, барои кӯрани солдат дар кораш не умуман мебурорад мега, намега ки меқапам маҳан мекунам, мега ки тоҷикоро ҳамаша мебуроранд. Бароям мегӯм ин чиз ҳақиқат надорад, пешакӣ овозаи бардруғ лозим нестай. Ҳамин хел нест ягон кас ба чойи Тоҷикистон мерафтагӣ дарак надоред ягон кас? Ягон мошин Тоҷикистон намеравад? Ягон мошин Тоҷикистон биравад, як одам ҳастай Тоҷикистон рафтесай. Агар боша ягон кас ҳамин автобусҳо аз чӣ мераванд Тоҷикистон? Кӣ медонад? Автобус меравад ку, рейсои автобус ҳаст Тоҷикистон мерафтагӣ. Так что оли тамоман муҳоҷироро берун намекунанд. Ҳозир ҳаштад. Он навистаҷоте ки ҳаст бадруғ аст. Саломат самолёт намешавад. Аллоҳ доност дар ин бора, фақат чизе назар худо ҳама депор кунад. Прем касбой бовимонад. дар ҳар як кор як ҳикмате ҳаст. Агар пас бишавад ки депорт мекунад, иншоалло ки мега ҳар чизеро ки ба даст оварда натонистӣ, яъне иншоалло ки азуда беҳтар шавад. Мақсад ки метавонӣ ба даст оварда, иншоалло ки бо яке тарафи Европа мере, бо беҳтар мешавад. Не ки ҳозираша имкон надорад мунасир кунад, ба хотире ки ёда ҳозираша одам лозима, коргар лозима дар стройкову дар дигар ҷоҳошон. Як бора ҳамаи тоҷикоро имкон надорад сир кунанд. Ба як овозаи бардруғ иншоалло бо амри худо. Гап 100% ҳақиқат. Дигар лозим нест берун биравӣ. Хеле ҷода кор кунӣ, ҳамон ҷо як ҷода кор мекунӣ, мехӯрӣ хоб, ҳамада кори созам вай. Бинем хеле агар ягон кас боша, ягон мошинои Тоҷикистонрав ё ҳам автобусҳо аз чо меравад, як вақт рекламаш мекардам ютубда, дигар намедонам аз чо меравад. Кадоме бидонад бинависонад зури бад мешавад. ҳамааш соза яка, ҳамин ҷо ана ҷод соз бошад, ҷои хобат оила соз бошад, шарт нест берун биромадан ягон гап нест. Ҳамин рӯза мо гуфти худат ки саварӣ мегардем гирди Москва, ягон манфиат надорад. Як кормонам як такси. Ҳеҷ, фақат мебарем меорем одамон тамом. Гашан ягон фоида нест. Бо раҳода ягон гаӣ меқапад, ягон чӣ меқапад. Камак су мегирад. Ҳамон сурати ҷонуна бо мемонӣ. Ҳама меомад. Дар бораи ҷонон хеле яка гапҳои нагуфтем ку басе дига. Хуш кунад. Ҳамин хеле ба хотири расмотро, ба хотири намедонам чӣ, хеле ҳар хел овозҳо мебаранд. Ҳар хел овоза мебаранд.
агар праздник доранд, мумкин барои он бачаҳое ки лозим надоранд мақсад безарурат берун набуранд намесозад. Чун дар рӯзи праздникшон бисёртар берун дода барои ҳифзи амниятшон меистад, барои саломатиашон агар суҳбат кунӣ гӯш намекунад, баъдам аз зани як кас ҷой навистан намеёбӣ. Ҳамин хеле ака, ҳамин хеле. Ди нагуфтам ку, гуфтам агар як ҷангу даъво ё занакҷанг ё ягон чизи дигар бошад ё ҳақорат бошад, чунон бисёр мешавад ки бо чунон дастгириш бисёр мешавад ки ягон масъалаи муфида ба манфиата он қадар нест. худмон мекунем, бо худмон гила мекунем. Рост ака. Ҳамин хеле ака. ма территорияи Сухони даем, ана ҳаминҷо таксӣ кор мекунем. Фақат любой ҷо метавонад заказ любой метавонад. Ака ҳамино баҳонаи регистратсия мекунанд, регистратсия баъза даҳанда то чанд рӯз мемонад, бошам 3 моҳа мегӯянд. Ин хеле да бародари. Ана через ҳамин пасри никоҳ кунед, агар пасри никоҳ хай медонем ки як гарасот ҷамъ мекунанд 10 та, 15 та, 20 та, 100 та, чандтае ки ҷамъ кунанд мешавад, ҷамъ шавад, мекунанд, мебаранд дар як обшита, дар як квартира, дар чое набошад, мезананд. ӯ соҳиби обшит ё ки соҳиби квартира ин қапас 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ бинӯшида бо сундан корашад ку ӯро айбаза мебароранд, бо одами нав мегиранд. Инем хеле мешавад. Бештараш ҳамин хеле. Через соҳиби хона кардӣ, ана мақсад ки бояд ки аслан 3 моҳ бояд беста. 3 моҳа ки бошад, 3 моҳа меиста. Заокский район гуфтани ҷо медонӣ? Бари серпухта. Заводский район. намедонам. Шунидам, намедонам. Хеле аниқ намедонам. аниқ намедонам. Шумо онҷоед? На регистратсия ҳамин хеле ака. ҳамин Москвара ҳамин рӯзо гирдаш тог мехӯрем, дурунаш тог, гирдаш лабояшо мехӯрем, лекин намедонем дар куҷо қарор дорем. Ҳамин тumi навигатора мегирем, куҷое ки барам, иsto куҷое мегирем. дар любой ҷо қарор дорем, ягон кас телефон кунад, бигӯяд ака дар куҷои ҷачхелӣ, мегӯям на дар Москваем, намедонам дар куҷошум. ҳамин хеле намедонам ком райоништаем, куҷоиштаем. Вагане тог мехӯрем дурунашта. Якним соат дур аз Москва. Мумкин хай. Ин авози ҳамон адреса прав занем, метавонам ки дар навигатори дигари да бизанам. Мебарораш куҷое. баъд агар боша ягон кас бачаҳо ягон мошини тоҳисон мерафтагӣ бинависонен ё ҳамин автобусҳои тоҳисон ҳайчо мераванд, ҳамро адресша бинависонен. Шӯзонашони қабор дорум, роиш кардам таҷике. Намеёбам. ҳаста ку ака ичро чӣ ном дорад? Ҳамон грузовикое ки доставкое ки ҳаста ку фурғон мебаранд. Инаи Сухонда ҳастая бародар? Аку ҷои гуфтагии худат мераванд, меёранд, намеёранд, уша ман намедонам. агар ба ҳар ҷо бошад, мумкин ки мераванд, меёранд. чӣ мегӯяд ба молдору нima чидор баҳс карда намешавад? Мегӯям хеле хай, худаи худаш ки ҳаст, ҳамин хеле. Созӣ ака.
خوابم میزنی ها؟ انشالله. بله. میخیره. که هم چیشون رو نگاه میکنن، درآمدشون رو نگاه میکنن که چقدر بعضی را باشه که چی باشه، ممکنه که میره میخواه کم بشه، ممکن که درآمدشون نباشه یا کمتر باشه. ممکن که نمیره. و السلام علیکم با سلام خوش آمدید. علیکم خوش آمدی. این مردم خواب دارم. این مردم این مردم خواب خواب هستیم شد. نفهمیدم اکا یوسف. این خیلی گپ چپ. حرکت خیلی معلم سازی خوبی کارو ساز میشه که من خدا خودت سازی سلامتی خوبه کار برو خوبه در چی دمی در چی خیالی چولوری کجاش دایی. امجا دینا یاده ویدیو را دیدم که مردم ما ترساندهستن که انا خیلی توریستانی ها را سر میکنن همه چیزاشا مهاجراشا کرچی امورا گفتم که بچه ها نترسن. خب بخی ما اون پلی 100 کیلو باره میتونمش بارم 50 کیلو نمیره یا ناز میکنن. خیلی ممکنه که گفتم که انا کار باریخ چونن کار باریخ چونن کام نیستم در خونه میشینی گفتم 24 ساعت در میشینی. نویسندگی درنگ ریپ شید در خونه که میشنم خیلی با این روز یک شنبه انا دیرتر میبریم انشالله با اون اختا بکرده با صحبت هم در کره که در یوتیوب بچورا ننیم اهمیت نمیتیم. خیلی الان نگهبان من رفتم پنات بخدا که برای کار خدا نگهبانت که معلم یگان کوارتیرای ارزان نیست گیریم. امیر رحمت سلامت باشه. کوارتیر را نمیدانم دینا یک کس گفت که یگان آدم در کویکه در کار باشه کویکه میتن تجاده کویکه هسته کوارتیرش درک میدارم. کویکه در آبشگه خدام دارم نه فقط سمول غاز شده کویکه دیگه نه فقط خیلی درک گفتم موز میکنم از گرشته نمیدونم چرا در پیامه افیر میبینی خیلی سوام نکنی خیلی خیلیش کنم برای چی سراخ کنم. سلامتی زنده کار بار خوب باشه تمام دیگه.
майли гап нестай. Ягонташид овоз менам. Ягонташид овоз менам. Имрӯз додӣ хӣ чӣ? Ё кор дарӣ? Аз кор омадам, қариб растам. Раҳдаем. Аз кор баромадӣ? Хай. Маликавоно ба фикрам гатумони тамом. Зиқ метавӣ тенҷай. Тенҷай зиқ нестам. Ягон чӣ нест. Навай хуб хестам. Навнева камтар пештарак. Бароям чум албатта хобулвай. Зиқ нестам. Чӣ вазифа? Зиқ нестам. Тамошо намерем. Куҷо навай? Кор баромадай намеrai хоб кунӣ? Тамошои куҷо меравӣ? Ҳамин воқеа дар ҳар як шахр ҳамишагӣ. Аз кор баромад бира хобро. Кора зиндаги худаш ҳамин охи. Беҳуда гард намешавад. Ина ҳама мегӯяд ки чай 11 июн рейд вазнин мешавад. Ҳақиқат дорад ё не? Рейд нашавад баъд ба қафан депортатсият кунанд бирай. Ҳама мардума тарсондаистанд ки рейд мешавад. Депортатсият мекунанд, мегирад баъд хона харида наметавонӣ. Он кас Тоҷикистон мерафт, агар ягон мошин бошад овоз кунед, номро шабо нарасонед. Як кас аз Тоҷикистон меравад, бигирем бараш як клиент. Фронтон шав. Фронтон шав. Инҷо эълон ки он кас пайдо мешавад. Хеле чиза наметарзам. Онҷо эълон ки тамошо шудааста ҳеҷ кас нест, яке он кас пайдо мешавад. Як барномаи урсӣ ҳастае ку чӣ хеле хеле номашро бировардам, хеле зан мекунанд, шу мекунанд, хеле барнома ташкил кунем.
хай панатон бахтон бисёри бар гап занем. Ҳеҷ кам нашид ки ба нависонам ки ягон мошин мерава, автобус ҳайчун мерава. Ман биромадам аганеслеш то аллоқак гап нест панот ба худо. Ягон квартира, ягон чита пайдо шуд, овозат меномад. Худо нигаҳбонад. Панотон ба худо бардоро. Худо нигаҳбонтон.